ассалому алайкум дӯстони азиз, подписчикои муҳтарам, баличикои канали Сауда ТВ мардуми дураи ватан. Имрӯз числа 26 июни соли 2025 сол навори хонаҳои фурӯшӣ аз ҳар як гӯшаву канори Тоҷикистон дӯстон барои шумо пешкаш мекунем. Тамошо кунед. Рақамҳоро мегузорам бардор азиз. Хона, замин, мошин чизе бошад дар WhatsApp рӯй кунед, мо реклама карда фурӯшта мегузорем. Албатта ки ҳар як хонаҳое ки навор мекунем, ин хонаҳоро равон мекунанд, мо барои харидору пешкаш мекунем. имрӯза наворда 9 дона хона ҳастад дӯстони азиз. 9 хона пешкаши шумо гардонда мешавад, аз ҷумла аз Душанбе, аз Восе, аз Кӯлоб. хуб, хулас аз ҳар як гӯшаву канори Тоҷикистон ҳаста ки пешкаши шумо мегардонем. Наворда лайкора монен, баъдан дар комментария нависен аз куҷо то чанд сума хона дар кор, обуна шавед, навора сар мекунем. дӯстони азиз, касоне ки дар Москва или Московский област кор фаъолият мекунанд ва хоҳиши бор равон кардан ба ватан дорен, ширкати грузопирёзки Акаи Нозима тавсиятон метем ки пашти ҳар ҳафта боршон ба Тоҷикистон мерасад. тӯли якчанд солае ки оиди ҳамин система кор фаъолият мекунанд. мақсад ба дили пур аз номи канали ютуби Сауда ТВ занг занед. борои шумо аз 100 кило зиёд боша, агар омада худшон бортона мегиранд, прямои Тоҷикистон мебаранд. бор бурда мешавад ба Душанбе, Ваҳдат, Регар, Ҳисор, Шаҳри Нав, Восе, Кӯлоб, Фарҳор, Ҳамадонӣ ва дигар ҷои Тоҷикистон хулас боршон мерасад. ҳар ҳафта пашти боршон Тоҷикистон мебарад. Бародари азиз, аз номи канали мо занг занед. беҳтарин ширкат, ширкати боварнок, ширкати Акаи Нозим. Марамат, срочна боротона занг дада рой кунед. Бародари азиз, дӯстон, мегзарем ба якумин хонаи фурӯшӣ. хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигӣ. бо диққат тамошо кунед. се та суратаи далши видеонавори хонаҳай дӯстони азиз. аму шахсиятое ки аз шаҳри Ҳисор хоҳиши хона харид дорен, и арзона кай дӯстони азиз. фикр мекунем ки суми камам дошта бошем, метавонем бихарем. шаҳри Ҳисор, деҳаи Уртабуз, Ганҷрез. масоати заминаш 235 соти хай дӯстони азиз. ду дар хона дорам. 150,000 нарх. ду та рақами WhatsApp, як то рақами дастӣ мегзорем, боз муомила кунен. муомилаи соз нашод нарх дора. калидор бания дора. ҳоҷатхона дора. об свет дора дӯстон. наздикиштам мактаб дора, аптека дора. ҳуҷҷат ҳамаш ҳастай 100% кардагиҳай. чӣ тавре ки тамошо кардастен, ҳамин ҳолат хона кардагӣ 150,000 сомон нарх, ки боз аз номи канали мо Сауда ТВ дӯстон занг бизанен, худо хоҳад бо арзонтон мекунам. вақте ки ҳар як хонае ки Сауда ТВ навор кард дӯстон, шумо ки тамошо карден, мегӯянд ки аз канали ҳамин Сауда ТВ тамошо кардем. аз номи канали мо ки боша арзонтон мекунад дӯстони азиз, чунки мо навор мекунем. ба ҳамон хотир наворҳое ки мегузорем дар YouTube ҳаракат карда аввалин ҷида тамошо кунен. алҳамдулиллоҳ, шумораи тамошобино ҳам бисёр ҳастай. подписчикомонам таи 50,000 мардум ҳаст ки тамошо мекунанд мора. баъдан дар TikTok, Instagram навор мекунем хонаҳоро. ба ҳамон хотир аввалин ҷида тамошо кунен ки успет кунен. дӯстон, дуюмин хонаи мо. хонаи назди ҳавлигии навбатии мо дар ноҳияи Файзобод, ҷамоати Дӯстмурод Алӣ. 6 хона, 6 сотиқ замин. нарх 200,000 сомон. обши меган 6 дар хона дора. 2 хонаи 4 ба 3,5 ва 2 хонаи дигариш боша 5 ба 3 ва 2 таи дигарӣ боша агар 3,5 ба 3. масъалаи ҳуҷҷатош дӯстон, техпаспорт, сертификат дора бо гарантияш. мактаб наздик, мағоза наздик, масҷид наздик, об свет дора. фақат хона шикатур кардагиай, монтаж свет кардагиай. 3 тирезаи берунӣ часпондагӣ нест. 3 дари даруна, дари главнӣ часпондагиай. хуб, як комнатаи дигашам соз кардагиай. алиш ба мошин, Астраҷи, Зефира, Мерседес. фақат одамое ки серьёзни харидорем, бародари азиз, ҳамун шахсиятҳо
рақамҳои акара мегузорем, занг бизанед. 200,000 сум рақамҳои дастӣ, рақамҳои WhatsApp аз номи канали Saudo TV занг бизанем бачаҳои азиз. сеюмин хонаи имрӯзаи мо. квартираи фурӯшӣ дӯстони азиз. шаҳри Душанбе, ноҳияи Фирдавсӣ, маҳаллаи 46 микрорайон. аз ку дӯстон? ҳамун территорияи Султони Кабир буд ки ҳамунҷа диагностика фикр мекунам ҳамҷа. як хонага масоати 25 метри квадратӣ. дом 4 этажа ҳай. хона дар дуюм этаж қарор дорад дӯстони гиромӣ. нархи хона 350,000 сомонӣ ай. соҳибмулк амиқа нарх муайян кардиянд. мегӯянд ки 350,000 сум. нарх боз савдо дорад. WhatsApp-шон ахираш 4654 метавонед занг занед аз номи канали мо Saudo TV. дӯстони азиз, ҳами наворе ки ман мегзорам нарха бинен 350,000 25 квадрата. ҳами ба ҳамин нарх арзанда ҳаст ё ки нестай? фикротона дар комментария нависен. соҳибмулк комментҳои шуморо мехонад дӯстон. дарвозаҳоро бинед. ассалому алайкум дӯстони азиз. марамат фурӯши дарвозаҳо дар ноҳияи восе. дастафкашон бесплатни дӯстон. ба тамоми шаҳру ноҳияҳо дастафка доранд. аммо ноҳияҳое ки дурдастанд у тарафо хай маслиҳат мекунен, ҳаққи дастафка мегирав. дохили ноҳияи восе Кулоб, Фархор, Данғара и тарафо дӯстон бесплатни дастафка доранд. марамат занг занед. любой маркаи дарвозаҳо дорад дӯстон. метавонед заказ кунед. пад заказ ҳам тайёр мекунанд. яъне ки тайёрошам ҳастай худотон муроҷиат бикунед бачаи азиз. нарх навои дарвозаҳо аз 3,500 сум сар мешавад то 10-15,000 сомонӣ. аз ҷумла ҳалонҷико ҳам тайёр мекунанд. барои болои дарвозаҳо хеле тайёр мекунанд бачаи азиз. хоб металлои дарвозаҳо аз 0,8 сар карда то 1,8 ҳастай дӯстони азиз. худотон боз оиди ҳамин дарвозаҳо, оиди маслиҳати нарх наво ва заказ кардан метавонед дар рақамҳои зери видео буда яке дар рӯи видео мемонем муроҷиат бикунед бачаи азиз. рақамашон мегзорем аз номи канали ютубии Saudo TV занг бизанем бачаҳои азиз. вақте ки дарвозаро заказ мекунем бардори азиз, байни 8-10 рӯза шумода тайёр карда то ҷое ки лозим астай бурда мерасонанд. марамат аз номи канали ютубии Saudo TV дарвозаҳоро заказ кунед. дарвозаҳои босифат, дарвозаҳои акаи зиёратшо дар ноҳияи восе дӯстони азиз. ва дӯстони азиз мегзарем ба чорумин хонаи фурӯшимон. хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигӣ навбатӣ дорои 7 сотих замин дӯстон ва 3 комнатага AZS Фирӯз, шаҳри Душанбе. нарх 290,000 сум. қисмати дохили хонаҳоро бинен. 7 сотихаво 3 хонага. хона бо баъзе молу мулки дарунаш фурӯхта мешавад. дар заправкаи Фирӯз аз роҳи Лоҳур. подвал вана дорад. дар дарунша яъне ки ранги сексия кардагӣ, овуш кашидагӣ, ҳавз кардагӣ. саволҳои боқимонда тариқи WhatsApp. ахираш 2315. нарх 290,000 сомон. савдои соз дорад дӯстон. худотон пурсон шед. панҷумин хонаи фурӯшӣ имрӯзамон. Saudo TV оиди ҳар як хона маълумот мета халос дӯстон азиз. худотон дар неша мепурсед. хонаи назди ҳавлигӣ навбати мо масоати 8 сотих замин дораву 5 ҳуҷрага кардагӣ дар шаҳри Кулоб дар деҳаи Зарбдор, ҷамоати Зарбдорда қарор дорад дӯстон. хона дорои 4 ҳуҷра, 1 калидор, яъне ки 5 ҳуҷра қабулш кунед. ҳамаи хонаҳо дӯстони азиз 5x3, 8 сотих замин, 4-5 хонаи 5x3. обсвет ҳастай, ҳуҷҷатҳо ҳастай, 100% ҳастай. ду хонаш ремонт дора, ҳамроҳи 1 калидор. дутаи дигаш беремонтай. харидори серьёзен занг занен аз роҳи Калон 500 метр. 230,000 сомонӣ занг занен бачаҳои азиз.
мегзарем ба шашумин хонаи фурӯшӣ. хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигӣ астае, ки дар ноҳияи восе дӯстони азиз, деҳаи Мавҷи Обод, дорои 3 ҳуҷра. чӣ хеле мебинед ҳамин ҳолат хеле барак кардагӣ времянка. масоҳати 6 сотих замин дӯстон. ассалому алайкум мардуми хонахар мега хонаи фурӯшӣ срочна фурӯхта мешавад. документош 100% ҳастай. о дар пешаш, свет дар пешаш. харидори аниқ занг занен. нарх 110 000 сомонӣ. рақамҳои 31 13 метавонен боз маълумоти праша занг зада бигирен. аз мо фақат реклама кардан дӯстон. баъзе шахсиятҳо дар комментария менависанд ки Саудо ТВ хонаҳоро беҳад қимат мемонед. бачаёча, хона хонаи мо нест, хона хонаи мардумай. фикр намекунед? мегзарем ба ҳафтумин хонаи фурӯшӣ. хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигӣ дар шаҳри Ҳисор, деҳаи Саид, ҷамоати Қалам. нигоҳ кунед. 2 этажа ҳай, 4 комната ҳай, 3,5 сотих замин масоҳат дора. нарх 350 000 сомонӣ ай. ҳавлии фурӯшӣ бо масоҳати 3,5 сотих замин. чӣ хеле бачаҳо? созай намешава? баъдан вақте ки дӯстони азиз заму хонаҳотона ки равон мекунен, адресҳоша пурра роӣ кунен, нархи хонара як нархи монен арзанда ба нархш бошаву савдо шава. ай ҳисобе ки ҳамин нархи навои хонаҳотона беҳад қимат мемонен, савдошавӣ дар ҳамин канал чота сис шидеса бачаҳо. медонед амира? хулас хонаҳотона ҳаракат карда видео карда роӣ кунед, боз хубтар мешавад. мегзарем ба ҳаштумин хонаи фурӯшӣ. боз хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигӣ дар шаҳри Бохтар, назди беморхонаи шаҳри Бохтар дӯстон азиз. масоҳати 3 сотих замин, 3 ҳуҷрага кардагӣ, 244 000 сомон. нархаш фурӯшӣ дар назди беморхонаи вилояти Бохтар. ин ҳамин ҳолат хонаҳо савдо карда мешавад. 244 000 сомонӣ боз муомилаи соз дорад. таги комментарияро нигоҳ мекунем. хоб комментария намекунен аз куҷо хона дар кор, то чанд сум дар кор. мо да занг мезанам, комментария намекунам. бачаҳо азиз, ҳоҷат ба занг задани мо нест. фақат ҳамо комментария да нависонен, мо худо хоҳад мехонем. мо да фақат нашод реклама муроҷиат кунем бачаҳо азиз, чунки чӣ хонае дорем мемонем. ва мегзарем ба нӯҳумин хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигӣ. хонаи назди ҳавлигӣ масоҳати 8 сотихава, 4 ҳуҷрагава, 240 000 сомона. ноҳияи Рӯдакӣ, Султонобод. 4 комнат, заминаш бошад 8 сотиха. ошхона, кухнӣ дорад. ремонтош бад нестай, чӣ тавре ки дар видео тамошо кардесен. дохили хонаҳо ҳамин ҳолат, вақте ки хариден, даромада зиндагиро сар мекунен. дӯстони гиромӣ, навори рӯза тамом шид. ба 9 дона хона ҷамъбасти навори числаи 26 июна ҷамъбаст кардем. фақат наворда лайк бонена, дар канали мо обуна шена, хонаҳотона видео карда роӣ кунена, баъд ждат кунен Саудо ТВ чӣ хеле рекламаш мекунад. ютуб, тикток, инстаграм дар хизмати шумо. зинда бошен дӯстон, боқӣ дар амони худо то видеоҳои баъдина.